шаҳар фаҳад ба мо дар фейсбук суол додааст, ки агар волидайн ба писарашон иҷоза надиҳанд, ки риш гузорад, ӯ бояд чӣ кор кунад? суоли монанд аз IH Рӯшу дар WhatsApp. Модарам пайваста ба ман мегӯяд, ки ришатро бигир. Ман 19 сола ҳастам ва чӣ кор кунам? ҳамин гуна суол аз Тала аз Покистон. оё мондани риш барои мусалмон фарз аст ва ё амали матлуб? агар ин фарз бошад, оё мо гунаҳкор мешавем вақте ки ришамонро мегирем? ҳамин гуна суолро аз мо Ромис Раҳмон аз Банголаи ғарбии Ҳиндустон пурсидааст. оё метавонам ки хизмати ҳарбӣ кунам агар дар он ҷо ба ман иҷозаи риш монданро надиҳанд? дар умум суол чунин аст, ки оё мондани риш фарз ҳатмӣ аст ва агар волидонам зид бошанд, маро чӣ мебояд кард? паёмбари дӯстдори мо саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд, чуноне ки дар Саҳиҳ Бухорӣ ҷилди 7 таҳти рақами 5892 ривоят шудааст. аз мушрикон фарқ бикунед. мӯйлабҳоятонро бигиред ва ришатонро бимонед. ин насиҳат аз паёмбарамон аст. аз мушрикон фарқ бикунед, мӯйлабҳоятонро бигиред ва ришатонро бимонед. азбаски ин дастур ҳеҷ ихтилофе надорад, мондани риш барои мусалмон фарз, яъне ҳатмӣ аст. ва ин иҷмои 4 имом мебошад: имом Абу Ҳанифа, имом Молик, имом Шофеӣ ва имом Аҳмад ибни Ҳанбал. 4 имом, 4 мазҳаб ба он ақидаанд, ки мондани риш ҳатмӣ аст. аз ин бармеояд, ки мондани риш ҳатмӣ аст. акнун оиди он, ки гирифтани риш гуноҳ аст, бале, гирифтани риш амали гуноҳ мебошад. мондани риш ҳатмӣ аст. ҳар як марди мусалмон бояд, ки риш бимонад. ва чӣ мебояд кард, агар модарам иҷозаи риш монданро надиҳад? аллоҳ дар Қуръон ба мо амр кардааст, ки модарамонро дӯст бидорем ва эҳтиром кунем. дар сураи Луқмон, сураи 31, ояти 14 Аллоҳ мефармояд: одамиро дар бораи некоӣ кардан ба падару модараш супориш кардем. модараш ӯро дар ҳоли сустӣ болои сустии дигар бардошт. ва дар ояти баъдӣ дар ҳамон сураи Луқмон, сураи 31, ояти 15 гуфта шудааст: ва агар он ду талош кунанд, ки чизеро ба ҳақиқати он дониш надорӣ, онро шарики ман қарор диҳӣ, пас аз онҳо итоат макун. дар умум тафсири ин чунин аст, ки шумо бояд ба волидонатон итоат кунед, вале агар волидонатон шуморо ба итоат накардани Аллоҳ ва расули ӯ водор созанд ва туро бар зидди Қуръон ва ҳадисҳои саҳеҳ амр кунанд, дар ин сурат шумо набояд, ки онҳоро итоат бикунед. ва азбаски мо ҳозир оиди мондани риш сухан мегӯем, ин амали ҳатмӣ мебошад. агар волидонатон аз шумо талаб кунанд, ки ришатонро бигиред, пас шумо ба онҳо манфиат ва афзалияти ин амалро фаҳмонед. ман пештар суханронӣ карда будам дар мавзӯи агар беҷ, яъне нишони шумо нияти шуморо бифаҳмонад, пас онро бо худ гиред. дар он ҷо ман оиди мондани риш, тоқии сарпӯшӣ ва шимҳои кӯтоҳ низ гап задаам. мондани риш фарз ба ҳисоб меравад, дар ҳоле ки пӯшидани сарпӯш фарз ба ҳисоб наметавад, он суннат мебошад. аз ин лиҳоз ҳатто агар волидонатон исрор мекунанд, шумо бояд кӯшиш кунед, ки то ба онҳо фаҳмонед, ки ин амри офаридагор аст. ва ҳамчунон агар шумо риш бимонед, аз ин амал на танҳо шумо, балки волидонатон низ аҷр ба даст меоранд. оё ҷоиз аст хизмати ҳарбӣ кардан ва ё вазифаи дигаре, ки дар он ҷо мондани ришро иҷозат намедиҳанд? агар дар ҷои кор ба шумо иҷозати мондани ришро намедиҳанд, бароятон беҳтар аст, ки аз баҳри ин кор гузаред, чунки ин дастури паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам мебошад. ин фарз аст. агар онҳо амр кунанд ба кори ноҷоиз, яъне кори ҳаром, пас шумо аз ин гуна кор дурӣ биҷоед. кореро пайдо кунед, ки ба шумо мондани ришро иҷозат медиҳад, бигзор ки агар ба маоши камтар ҳам бошад.